Ассалому алейкум, дӯстони азиз, мухлисони футбол. Дорогие друзья, уважаемые любители футбола, шуморо ба бозии рафиқона миёни собиқадорони клубҳои футболи Помири Душанбе ва Спартаки Москва хайра мақдам мегӯем. Приветствуем вас на товарищеском матче ветеранов футбольных клубов Помири Душанбе Спартаки Москва. من یک نفر رو معرفی نکردم برام که به لباس ورزشی در این جهت او را خوب میشناسید. بازیگر بهترین دسته پامیری دوشنبه پختکاری تاشکند، عضو دسته منتخب نورسانی اتحاد شوروی که در 17 سالگی اولین مدال برنجی را برای اتحاد شوروی و تاجیکستان آورده بود، نورالدین امریف. اینچنین در اینجا اولین بازیگران دسته پامیری دوشنبه که سالهای 50 و 60 بازی میکردند، اینها یوری رینکوف، خسرو صادیقوف، ملا شمسیف، وطن کریموف، ولادیمیر مردوین حضور دارند. اینچنین سابق کارمندان کلوب فوتبال پامیر غنی سلیموف، تقای بکشرف و حکمت جباروف و تماشای این بازی دعوت شدند. همچنین دوستان عزیز در این بازی علیشیر افغانوف سابق بازیگر دسته پامیر حضور دارد. دوستان عزیز، مخلصان گرامی، پیش از شروع این بازی فوتبالبازانی را که در حیط‌های دسته های سپارتاک و پامیر بازی کرده از عالم خیلی بر وقت گذشتند یاد میکنیم. Дорогие друзья, уважаемые болельщики, перед началом матча почтим память безвременно ушедших от нас легендарных футболистов Московского Спартака и Душанбинского Памира. Ушли из жизни недавно легендарный футболист Федор Черенков, Илья Цимбалар, Леонид Кириленко, Геннадий Черевченко и другие. Помянем их минутой молчания. Хойшмандам аз ҷо бархизед.
Спасибо. Ташаккур. Нурали. Записа старте Нурали. Майли дафт. ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони шабакаи сафина, мухлисони варзиш, хоса дӯстдорони футбол. гузоришамонро аз варзишгоҳи марказии пойтахт аз ҷараёни вохӯрии дӯстонаи ба футбол миёни ветеранҳои футболи дастаи Помири Душанбе ва Спартаки Москва манзури шумо мегардонем ва сараввал ҳайати дастаҳоро ба шумо ошно месозем ва шурӯъ мекунем аз дастаи Помир Душанбе ва бо либосҳои зард кабуд имрӯз рақобат мекунанд будингарони дастаи Помир Душанбе. Рақами як гуфтем ба ҳамаи шумо маълум аст дӯстони азизон, махсусан ба он нафароне ки бештар мухлиси ашадии дастаи Помир Душанбе буданд. инам бошад рақами як гуфтем Андрей Манаников дарвозабон, рақами ду Ҳаким Фузайлов, рақами се Олимҷон Рафиқов, рақами чор Анатолий Воловоденко. айни ҳол бо тӯб будингарони дастаи Помир аст. бо тӯб будингар рақами 12 буд дӯстони азиз Рустам Забиров ва дар хати ҳафтаи қарор дошт. рақами 5 Алексей Чередник, рақами 10 Вазген Манасян, 11 Валерий Турсунов, боз рақами 11 Муҳсин Муҳаммадиев ва рақами 12 бошад Рустам Забиров. инҳо будингароне ки айни ҳол акнун ба рақобат шурӯъ карданд ва дар ҳайати будингарони эҳтиётии дастаи Помир Душанбе инҳо ҳузур доранд. Шурат Мамаҷонов, рақами 14, рақами 15 Сулаймон Бобукалонов, рақами 20 Алиёр Ашур Мамадов, 21 Владимир Долганов, 56 Наримон Палапюк, рақами 63 Олег Ширимбеков гуфтем, рақами 70 Умед Али Додов ва рақами 77 Азамат Абдураимов. ва айни ҳол акнун шуморо бо ҳайати дастаи Спартаки Москва ҳамкорам Аловдин Буриев ошно месозад. марҳамат. боло ҳамроҳи футболбозони дастаи Спартаки Москва буд Андрей Манаников тӯгро ба бозӣ медиҳад. ма шуморо бо ҳайати дастаи Спартаки Москва шинос мекунам. дарвозабон Руслан Нигматуллин рақами 1, Дмитрий Хлестов рақами 18, Юрий Ковтон рақами 12, Борис Фазаков рақами 3. дар инҷо боло мебинем рақами 5 ҳам сармураббии дастаи Спартаки Москва аст ва ҳам бозингари ин даста Олег Романсев. хуб пештар шумо дӯстони гиромӣ дар ёд доред ки Спартаки Москва маҳз таҳти роҳбарии ин марде ки таҷрибаи бой дорад, чандин маротиба соҳиби унвони чемпиони иттиҳоди шӯравӣ шудааст ва баъдан рақами 2 Рамиз Мамедов, рақами 4 Вагиз Хидаятуллин, рақами 13 Владимир Букиевский, Сергей Чавло рақами 6, Валерий Кечнев рақами 8, Георгий Ярцев рақами 7, Валерий Шпаров рақами 12, Андрей Пятницкий рақами 19. достони гиромӣ пеш аз оғози ин бозӣ ҳамиро гуфтанем ки бозингарони дастаи Спартаки Москва ҳама дар майдон буданд ва ҳоло каме дар ин ҷо тағйирот будана шуд ки дар ҳайати дастаи Спартак, зеро баъзе бозингаро аллакай ба ҷои ҳайати эҳтиётӣ нишастанд ва ҳоло футболбозони дастаи Спартаки Москва ҳамларо аз нимаи майдони худ дар оғоз мекунанд. Пятницкий, Шмаров, боз футболбозони ин даста ба пеш мераванд. дар ин ҷо бубинед Сергей Шавло яке аз бозингароне ки ҳамаи ҳоло Олег Романсев аз майдон берун мерад ва таҳти кавкӯбии мухлисони зиёди сершуморе ки дар варзишгоҳ ҷамъ омаданд. хоб Аловдин инҷо гуфтем ки ҳар як қисмат аз 35 дақиқа иборат аст, зеро мо гуфтем ки дар бораи инҷо бозингарони устодони варзиш рақобат мекунад. голати хеле хуб ва дар инҷо бозингар рақами 8 ҳисоби бозиро кушод дӯстони азиз Валерий Кечинов. бале Валерий Кечинов ва бозингарони дастаи
помир душанбе инҷо фикр карданд ки дар ҳолати офсайд қарор дорад кечин, вале ин тавр нест. довари канорӣ гуфтем мо чанд лаҳза пас шуморо бо ҳайати доварон ошно хоҳем сохт ва ҳамин тариқ дӯстони азиз акнун ҳисоби бозиро кушод Валерий Кечинов. ҳисоб акнун 0-1 ва дар ҳайати бозингарони дастаи Спартаки Москва гуфтем бозингар иваз карда шуд ва баъд аз чанд лаҳза акнун дар ҳайати бозингарони дастаи Помири Душанбе бозингар иваз карда хоҳад шуд. Акнун бозингари рақами 63 гуфтем Олег Ширимбеков баъд аз чанд лаҳза ба майдон рақами 63 Олег Ширимбеков вориди майдон мегардад ва гуфтем ки бояд амиро гӯем ки Ширимбеков баъд аз он ки дар ҳайати дастаи Помири Душанбе бозӣ мекард, баъдан ба ҳайати дастаи торпедои Москва гузашт. Дар онҷо хеле хуб намоӣ кард. Дар ҳайати дастаи мунтахиби иттиҳоди шӯравӣ ҳам бозӣ кардааст. Хуб новобаста ба он ки ҳисоб имрӯз дар ин бозӣ чӣ гуна мешавад, мо бояд барои хотири ҳамин собиқадорони футболе ки дар давраи замони иттиҳоди шӯравӣ ҳамаи моро шоду мафтун мекарданд, ба дидори ин бозӣ омадаем, не ба натиҷаи он. Бале. Хуб, мехостам як чизро фаҳмам. Гуфтем ки дар соли 1991 мас дар рақобати Помири Душанбе бо Спартаки Москва дар инҷо бо ҳисоби 5-1 дастаи Спартаки Москавро мағлуб карда буданд ва ман мехостам ки бештар шумо маълумот диҳед, зеро шумо хуб дар ёд доред. Ман фикр мекунам ки шоҳиди ин бозӣ ҳам шудаед. Чӣ гуна сурат гирифта буд бозӣ? бозӣ бо натиҷаи 5-1 дар шаҳри Душанбе ҷамъбаст шуд ва ҳеҷ кас, ягон мутахассисони футбол ҳам умед надоштанд ки Помири Душанбе метавонад Спартаки номдор, Спартаке ки дар иттиҳоди шӯравӣ ҳамчун дастаи рақами 1 ҳисоб мешуд ва дар ҷаҳон фақат шояд Спартаки Москавро мешнохтанд, вале футболбозони мо тавонистанд бо бозии зебои худ тавонанд бо ҳисоби 5-1 Спартакро шикаст диҳанд ва дар он ҷо бозӣ ду маротиба Муҳсин Муҳаммадиев гол зад ва баъдан ду маротиби дигар Бозоров тавонист голро ба самар расонад. Ва имрӯз вақте ки ман бо Шмаров суҳбат доштам, ба диққати мухлисони футбол, бозии футбол мерасонам ки дар барномаи гол рӯзҳои наздик онҳо дар бораи ҳама бозингарони собиқадори Помири Душанбе ки онҳоро медонанду дӯстшон медоранд, саҳифаҳои нав ба нав таҳия мешаванд, пешкаш мешаванд. Вақте ки бо Шмаров ҳам мо суҳбат доштем, ӯ муаллифи ягона голи ба дарвозаи Помир зада шудааст, ҳоло ҳамаи футболбозони дастаи Помир буд ва ӯ гуфт ки Муҳаммадиев дар майдони назди дарвоза ва муҳофизатгарон гирифтанд Кечинов. Хуб, Шмаров чӣ гуфт? Шмаров гуфт ки он 5-1 ки мо додем ба он хотир буд ки мо бо дастаи Ювентус дар гирифтем. Ҳоло ҳамлаи Наримон Палигиюк, Валерий Турсунов, дар ин ҷо боз Олег Ширимбеков, Валерий Ширимбеков ба пеш медавад. Тӯбро давоми заримавӣ зарба ба сӯи дарвоза, вале дар ин ҷо муҳофизатгарон тӯбро бармегардонанд. Катницкий ва боз футболбозони дастаи Помир ба тӯб соҳиб мешаванд. Рафиков зарба аз масофаи дур ва бубинед аз назди дарвоза берун рафт. Хеле берун рафт, бале. Он нафароне ки дӯстони азиз тоза ба шабакаи Сафина пайвастанд, хотиррасон менамоем ки мо гузоришамонро аз Варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе аз ёрунии вохӯрии дӯстона миёни оид ба футбол миёни устодони варзиши дастаи Помири Душанбе ва дастаи Спартаки Москва манзури шумо мегардам. бо тӯб буд бозигар рақами 7 буд Георгий Ярцев, голиди хеле хуби дигар ва айни ҳол боз бо тӯб Валерий Кечинов, пас ба ҳамдастаи худ ба тарафи рост боз пас ва акнун бисед ки боз ҳуҷумро зимоми рақобатро пурра соҳиб гардидан бозингарони дастаи Спартаки Москва. Як голиди хеле хуби дигар дар ин ҷо Юриковтун буд, пас зарба ва мекунам ки барои доштани ин гуна зарбаҳо барои Андрей Манаников ҳеҷ мушкиле пеш нахоҳад омад, зеро зарба хеле суръати зарба хеле ки аз ҳар як қисмат аз 35 дақиқа иборат аст. ва чӣ гуфтан мехостед? Мехостам давоми он чизе ки Шмаров гуфт ман ба ӯ гӯям.
گفت ما با دسته یوونتوس بازی داشتیم و سکاوترو یعنی اون ناظران یوونتوس در بازی با دسته پومیری دوشنبه در شهر دوشنبه حضور داشتن و ما این بازی رو به همین خاطر باختیم که و تاکتیکای بازی اسپارتاک رو نبینن ولی گفت من اینا شوخی کردم در حقیقت پومیر بریده بود. بله. یعنی بالاخره بعد از 20 سال اقرار شد که در حقیقت به شبهه در همون واخوری تاریخی با دسته پومیر با حسابی 5-1 بازی رو مغلوب کرده بود دسته اسپارتاک رو. حالا اسپارتاک باز به هجوم می‌زد باز همین رو گفتم در ضرور است که فدراسیون فوتبال تاجیکستان در حقیقت توانست سرگی شاملو با توپ در جریمه‌گاه دسته پومیر است. خوب دیگر یارچف ضربه و گل. اکنون بازیگر رقم 7 گیورگی یارچف. آفرین. اکنون باز حسابی بازی تغییر یافت دوستان عزیز. اکنون 0-2 در دقیقه دهم حساب رو 0-2 کرد بر نوی دسته اسپارتاکی مسکو. انیقترش استادان فوتبالی دسته اسپارتاکی مسکو. خب آمدن همین سابقه‌داران این در حقیقت ایده است زیرا برای آمدنشون شاید مانع هست زندگی هست هر کس آمدن نمیتوند لیکن تشکیل این بازی سبب شد که اما با این میدان آیند اولو عظمت عبدالرحیم با جای ولی توسو با میدان اومد تحت رقم 77 و وقتی که صحبت کردم همشون از اون شد تاجیکستان تغییر یک هجوم خیلی خوبی دیگر از جانب بازیگران دسته پامیر از دوستان با بازیگر رقم 12 است و زبیرف رستم یا پرتاب و توبی کنجی و اینجا ضربه زبیرف رو مانع شد یوری کوفتون و بعد از چند لحظه توبی انیقترش ضربه کنجی رو اجرا میکنن بازیگرانی دسته پومیری دوشنبه و انیقترش گفتیم رستم زبیرف و در جریمه‌گاه اما هجوم داره یک ضربه ولادیمیر دلگانوف پاس با هم دسته خود حسین خیلی خوب ضربه و بله خیلی ضربه خوب بود و اگر که باز با واردی دروازه حریف میگردید با خیلی خوب میشید. بله خوبتر میشد. برای من بگم که وقتی که اینو به این سرزمین اومدن از چشمانی بعضشون اشک میریخت حتی یوری دلگانوف گفت که زنم گریه کرد که مرا هم بر وطن رو ببینم. بله. چقدر این یک احساسات است یک هیجان است وقتی که میبینی بعد 25-30 سال با تاجیکستان و میبینی که وطن چگونه آباد شده است چگونه پیش رفته است چگونه آباد شده است و میخواستم اطراف همین رقابت عین حال رفته ایستاده است. برای چی در اکنون 11 دقیقه رقابت پس سر میگردد و 0-2 دسته اسپارتاکی مسکو پیشرفت است. چگونه این را شما شهر میدهید؟ با هر نوع تجربه بازیگران دسته اسپارتاکی مسکو خوبتر است. آنها با هم در یک جا بازی میکنن هر وقت در مسابقه ها میروند. عبدالرحیم ولو تو باز دلگانوف و در اینجا همین را گفتنیم که بازیگران اسپارتاکی مسکو تقریبا هر ماه یک بازی میگذارند. با دیگر دسته‌های سابقه‌داران مثلا اروپا بازی میکنند با دسته‌های سابق دولت‌های شوروی بازی میکنند. پومیری دوشنبه در 15-20 سال یک بار جمع میشد بسیار قیمت حالا باز کافتون با منانی که یک بار اومد و خوشبختانه در اینجا چقدر که ما دیدیم ولابا دین که پیش روی توپ رو گرفت و توپ از میدان رفت و این اولین ضربه کنجیه که بازیکن دسته اسپارتاک میزنن سرگی شاولولو کافتون باز فوتبالبازانی دسته اسپارتاک یارچف نو باسته با 30 سال چگونه این مرد عجیب این طرف بازی میکنه باور کن از بعضی جوان‌ها تر است نور او خیلی نرا کیم خیلی رفتی زای به معنی کردسه نور وابش پلان بکشو کمتر پولنی بکشو обш плана полный бокшу. Нормально, кшо, анам хел бомон. Средний и крупный пештар. Аста, средний аста. Анам ёпчера камтар пештар биёр, каме как пеши габ гир.
анами қабра бештар анами хел бра нур ами кадр қади бра средню крупни кам раги бисёр тов мехра безеба бисёртар ами крупни қади общий қади корку ина ё камтар ка мерем ҳамона гуфтем дӯстони азиз гарчанде ки бозӣ вохӯри дӯстона аст ва миёни устодони футболи дастаи Помири Душанбе ва Спартаки Москва аст. Аз ҳамин лиҳоз зуд бозингарон иваз карда мешавад ва боз Георгий Арцев як зарбаи хеле хуб аниқтараш ин Сергей Шавло буд, вале зарба он қадар ҳадафрас набуд. Зарба ҳадафрас набуд ва Андрей Манаников тӯбро ба бозӣ медарод. Баъд аз чанд лаҳза гуфтем ки дақиқаи 13 аст ва ҳисоб 0-2 ба нафи бозингарони дастаи Спартаки Москва ва сабаби зуд голро сар додани дастаи Помири Душанберо низ ҳамкори мо то андозаи шаҳр дод барои чӣ ва ҳамоно пешсаф ва кӯшиш мекунанд бештар ва амалҳои хеле хуб иҷро мекунанд ва ҳолатҳои голзаниро ба амал меоранд бозингарони дастаи Спартак. Вале аз чӣ бошад ки каме шояд дӯстони азиз ман фикр мекунам ки ҳамчун меҳмон дар аввал мехоҳанд ки рӯҳбаланд созанд меҳмононро. Баси Абдураимов буд, вале вагиз хидоятули мутолоо ин бозингаи Мухсин Мамадиев пас ба ҳолати хуб, як пас ба тарафи рост, як ҳолати хеле хуб ва як партов. Мухсин зарба ва Вазген Манасян акнун ташнаи гол аст. ӯ имрӯз ҳатман бояд гол занад. маротибаи дуюм аст дӯстони азиз, хеле наздик мешаванд ба гол, вале ҳоло ҳам 56 сол аст. ӯ ҳоло дар ҳадди имконият даст надод ё ин ки Вазген Манасян каме ба саросимагӣ роҳ дод. миллии Тоҷикистон дар ёдат ҳаст Вазген Манасян чӣ гуна гол мезад бо пеши пой. Бале ӯ ҳамин тарз зад, вале кама зарбааш хато рафт. Ба ҳар навъ ташнаи гол аст. 120 гол аст ба дарвозаи ҳарифон. хеле хуб аст ва имрӯз вақте ки мо бо Абдураимов суҳбат доштем, ӯ голи панҷумуми Помири Душанберо ба дарвозаи дастҳои иттиҳоди шӯравӣ задааст ва баъди вай мегӯяд садум гол нашуд, иттиҳоди шӯравӣ барҳам хӯрд. Аз ин хотир маро бояд хуб донанд ки ман панҷумумин голи Помириро ба дарвоза задам. боз як зарбаи хеле хуби дигар, вале зарбаи Ярцев дар инҷо каме хато буд ва оё метавонед гуфта ки аз ҳамон ҳайате ки 20 сол пеш дар инҷо вохӯрӣ гузаронданд миёни дастаи Помир гуфтем ва Спартак кадом бозингарон айни ҳол бозӣ доранд. Метавонед гуфта айни ҳол аз боз як гуми дигар дар ҷаримагоҳ як ҳолати хеле ногувор Пиянинский гуфтем ва хуб дар инҷо ба озодӣ Алимҷон Рафиков бартараф мекунад тӯбро. Марҳамат идома диҳед. тӯбро шумо агар дида бошед яке аз бозингарони машҳури Тоҷикистон ва иттиҳоди шӯравӣ Мухсин Муҳаммадиев зарба ҳамаро гузашт. гол Мухсин Муҳаммадиев як ба фоидаи дастаи Спартак. голи Помирро Мухсин Муҳаммадиев зад. Нур чико карде сай братан? чӣ ба тез мегзари хеле крупни бад мегирӣ? медонам охи бисёртар ин ҳами плана истифода бар ӯ намеша монтажда братан, ӯ дига намуд нест охи. ин ҳамира бару крупниёра вообще крупни наги, вообще крупни наги. илтимос футболда намеша крупни гирифта, ӯ тез меҷунба фақат. акнун ҳисоби бозӣ дар ҳайати бозингарони дастаи Помир гуфтем Мухсин Муҳаммадиев ҳисобро кушод. ҳисоб айни ҳол 1-2 аст. боз бо ту бозингарони дастаи Помир як ҳолати хеле хуби дигар. Партов ҳуҷуми бозингарони дастаи Помири Душанбе. Рустам Забиров партов зарба бисёр ҳам ва
ин дафъа низ хост хеле як голи зебо занад, зарбаи хеле хуб занад, вале зад. Бале, ба шакли қайчи, вале туп вориди дарвоза нагардид. Каме хато ва гуфтун Зайлов, Чередник. Ман мехостам дар бораи Чередник чанд сухан гӯям. Хоб, марҳамат. Ин ягона бозингаре ҳаст дар ази дастаи Помири Душанбе, бозингари бозикардае ҳаст ки чемпиони бозиҳои олимпия аст. Мо вақте бо суҳбат доштем, ҳоло менеҷери дастаи шахтёи Донецк аст. футболбозони дастаи Спартак ва хеле хуб туби зарба аз худи майдон фурзода хоҳад шуд. ва ӯ нақш кард ки бисёр бад аст. ҳоло дар шаҳри Донецк 170 километр дуртар аз Донецк зиндагӣ мекунад. ҳоло ӯро иваз мекунанд. аслан ин чи дар бораи Чередник ман гуфтам, чемпиони бозиҳои олимпия ӯро иваз мекунанд. ва Чередник ҳам Владимир Ермолаев. чӣ буд дар ин ҷо намедонам. корти зард нишон доданд. дар ин ҳолат ман нигоҳ накардам. таваҷҷӯҳам ба Чередник буд. ҳоло бозингар иваз карда мешавад. Алейников ба ҷои Чередник мебарояд ба майдон мебарояд. Алеги ворини майдон гардид. ва акнун марҳамат, ман мехостам фаҳмам ки корти зард гирифт аз дастаи Валерий Шмаров. Валерий Шмаров, бозингар рақами 11. Шмаров айнан ин бозингар ягона бозингаре ҳаст ки соли 1991 дар аи дастаи Спартаки муқобили Помир дар ҳамҷо бозӣ кардааст. Дар ҳаминҷо бозӣ карданд. баъд гол ҳам задааст. акнун боз бо ту бозингарони дастаи Помири Душанбе, бо ту бозингар рақами 12 Рустам Забиров, як партофт ба ҷаримагоҳ, вале Рамиз атакует Спартак. Малаев, Вагиз Хидиятуллин, заслуженный мастер спорта. Хидиятуллин буд бо туп, пас ба ҳамдастаи худ. Чемпион Советского Союза. Неоднократный призер. Боз аз тарафи рост, як партофти хеле хуб. Боз Ярчев. Атакуют спартаковцы. ва дар ин ҷо Вагизро нагузоштанд ки зарба занад. ман фикр мекунам ки ҳангоми зарба задани бале Алейников буд ки дар ин ҷо. Алейников. ҳоло Рустам Забиров. дар ин бораи Рустам Забиров бо Муҳсин Маҳмадӣ фаъол ҳастанд. бале ҳам Вазгел Манасян низ хеле фаъол аст. ҳамаш фаъол ҳастанд, ҳамашон фаъол ҳастанд дар нуқтаҳои худ. ва боз бо ту бас дӯстони азиз Георгий Ярцев. Советского, российского футбола. ҳолати хеле хуби дигар. офарин. Анатолий Воловоденко. Олег Ширинбеков. як партофти хеле хуб. боз бо ту бозигарони дастаи Помир ҳастанд. Помири Душанбе, Владимир Далганов, Мухсин, Владимир Далганов ва дар ҳолати офсайд. дар ҳолати офсайд қарор дошт дӯстони азиз. ва аз ҳамин ҳолат боз тупро ба бозӣ медароранд бозигарони дастаи Спартаки Москва. гуфтем 18 номером. Валерий Кечинов, пас ба Ярцев. Девятикратный чемпион России, трехкратный обладатель Кубка России. Кофтун буд. Мухсин. партофти дигар. ҳолати хеле хуб. ва дар ин ҷо ҷарима 11 метра дӯстони азиз. ҷарима 11 метра. ва дар ин ҷо борида рақами 12 дастаи Спартаки Москва Юрий Кофтун бо арин аниқтараш баҳс мекунад бо довар. ва дар ҳама ҳолат, дар ҳама ҷо, дар ҳама бозӣ ин ҳолат ҳаст. ҳатман ки бояд бозингар изҳори норозигӣ баён кунад. акнун дӯстон дар дарвозаи Руслан Нигматуллин зарба 11 метра. Абдураимов зарба, гол! Азамат Абдураимов
зарба 11 метраро ворид дарвозаи Руслан Нигматуллин месозад ва ҳисоб 2-2. фикр мекунам ҳамон сухани ман шуд ки ҳамчун меҳмон онҳоро гуфтанд ки бояд 1 ё 2 гол зананд ва баъдан ҳисобро тағйир диҳанд бозигарони дастаи Помири Душанбе. شاید همین برابر کرد. عبدالرحیم این یه هدف خیلی خوبه هم هست. در وقتش هم بسیار ضربه های جریمه 11 خود سرگی شاولو ولی فکرم که نسبتا هنرنمایی سپارتاک بهتره. کوفتون و کوفتون نتوانست که با توپ رسیدن نتوانست. از همین لحاظ اندری منانیکوف توپ رو با بازی می‌دارد. دوستان عزیز نیمه دوم قسمت اول است و گفتیم که هر یک قسمت 35 دقیقه عبارت است و حساب در قسمت اول الکی 4 گل زده شد. 2-2 مساوی و باز یگان چی گفتن می‌خواستید؟ می‌خواستم درباره اندری منانیکوف چند سخن بگم. وقتی که صحبت کردیم گفت من حالا از فوتبالباز با مهندس تبدیل یافتم و من یه حالت خیلی خوبی دیگر از راستی میدان است. پرتوف و این هجوم نیز توپ رو برطرف کردن بازیگران دسته اسپارتاکی مسکو و توپ کندی رو ضربه کندی رو با اجرا میکنن بازیگران دسته پامیری دوشنبه بعد از چند لحظه مرحمت. من میگم مهندس هستم انجینیر هستم من روی اسفالت میسازم یعنی اسفالت هم الکی چند نموده اسفالت رو نمبر کرد که حتی فکرم ممکنه با سر کار داشتم لیکن بسیار یک تجربه خوبی راهسازی دارد دروازه‌بان. بله توپ کنجی ضربه کنجی به ضربه با دست از شاولو بازی کرد. بله شاولو با دست بازی کرد و باز با لاینسمن باز زور نوروزی میکنه و نشون میدهد که وای در کدام حالت بود گویا که نشده است ولی در اینجا داور نزد تو بستن حکیم فوزایلوف و زبیرو و فوزایلوف اکنون حالت خیلی خوبی گلزنی برای بازیگران دسته پامیر است. شیرینبیک پرتوف ولی کسی توپی او رو صاحب نشد. حالت خیلی خوبی دیگر هجوم میکنه سرگی شاولو ضربه و اندری منانیکوف توپ رو میدورد. آفرین. در اولی بازی من گفتم که این بازی نتیجهش برای ما مهم نیست. بله. میبینم که برای فوتبالبازان رنگ آن که مهم باشد. برای هر یک تیم مبارزه میبرند. برای کلی مخلصان فوتبال برای اون نفرانی که اکنون فکر میکنم که مخلص اشدی پامیر دوشنبه بودند. بله. مخلص پامیر دوشنبه بودند. این یک خوشبختی است، یک خرسندی است زیرا اکنون بعد از چندین سالها باز همون فوتبالبازانی که به نهایت مخلصی میکردن یک حالت خیلی خوبی دیگر یارتسف با توپ و ضربه و قاعده بازی ویران کرده شد از طرف بازیگران دسته قاعده بازی از طرف بازیگران دسته سپارتاک ویران کرده شد و همون باز بازیگر رقم 11 گفتیم ولی ریشمارف باز بسیار ناراضگی میکنند. یگانه کارت زرد است و سرگی شمارف ولی ریشمارف دارد پاس باید پاس خیلی خوب زبیرف فاول است از قسمتی راستی میدان. پس خیلی خوب دیگر омада خواست خیلی زیبا پس دید با پس پای ولی حالا تنها 5 نفر محافظت میکنند 6 نفر فوتبالبازان دسته اسپارتاک ببینید حالا اینجا پیاتنسکی هم نزدیک اومد از شماروف یکی رو فریگذاری میشود در اینجا یعنی که تاکتیکای بازیگران دسته اسپارتاک پورا در هجوم وابسته شدند. باز زبیرو با توپ و گیز بود با توپ پس با شاولو یارتسف
20 номером. Шавло. Мастер спорта, чемпион России 94 года. Обладатель Кубка России. Двукратный обладатель Кубка чемпионов Содружества. Лучший бомбардир команды Помири Душанбе. Высший باید در نزدیک جریمه گو اکنون 13 голов он забил. باز دوستان عزیز بازیکن رقم 12 گفتیم Вазген Манасян. سام وزگن Сергей Олейников. Сергей Олейников. Олейников. گفتون کمی алейников партофти алейников хато буд шавло юарцев георгий арцев Ярцев Георгий. собиқ сармураббии дастаи мунтахаби федератсияи россия низ буд Сборная якчанд сол вазифаи сармураббигиро низ бар ӯҳда дошт вале боз дар инҷо дигар рақами 11 гуфтем хати моя хеле хуб буд ҳуҷум мекунанд акнун ҳолат хеле ногувор аст барои бозигарони дастаи помир вале бенатиҷа анҷом ёфт дӯстони азиз ҳуҷуми дастаи спартаки москва акнун тӯбро андрей манаников ба бозӣ медарорад забиров паси фузалиев ба забиров паси Азамат Абдурахимов. муҳаммадиев Мусин Мухаммадиев. минбеков буд Сергей Олейников. забиров бо тӯб Ба ҳуҷум мегузорад. Рустамҷон, як гол. Зарбаи сахти Рустам Забиров. муҳсин Аз чап Мухсин. Помир. Мухсин. Мухсин. вале пас каме ҳисоб баробар. сурати пас каме Ду. баландтар буд аз ҳамин лиҳоз муҳсин муҳаммадиев ба тӯб расида натавонист боз нигматуллин дар бозобони дастаи спартаки маскав руслан нигматуллин тӯбро ба бозӣ медарорад ҳисобҳои бузург ба чашм расиданд. Дар шаҳри Москав дастаи мо як бор дигар 62 бой дастаи Помири Душанбе дар Москва 62 бой дода буд. Соли 89 чиқаи кози эълон кардам. Баъдан боз бозӣ дар инҷо 51 гирифтем. Вале ба ҳар нав чиқаре ки мебинем Спартак аст. Кофтун. Тактикаи бозиш дигар аст. гуфтун дар инҷо ба хатогиро дод забиров боз ҳуҷум аз ҷониби бозигарони дастаи Помири Душанбе бо ту бозигари рақам 12 забиров гуфтем рустам забиров ҳуҷум ба ҷаримагоҳ меравад як паси хеле хуби дигар як паси хеле хуб партофт вале якдигарро нафаҳмиданд Мусин муҳаммадиев ҳуҷуми дастаи Помир идома дорад. Ширинбеков. Боз Алек Ширинбеков. Зарбов. ва Тӯб аз болочуби дарвоза. ин дафъа низ хато дӯстони азиз ин дафъа низ каме хато рафт тири дарвоза гузашта аз майдон берун рафт. амоно боз ба бозӣ медароранд тӯбро бозигарони дастаи бо тӯб аниқтари бозигарони дастаи спартак маъраф фикр мекунам як паси хеле хуби дигар хоҳад дод ба ярцев Юрий Гаврилов 61 сола. Георгий Ярцев пас ба шавло Олег Романцев 6 сола. кофтун буд пас ба ҳам дастаи худ имрӯз ҳунарнамоӣ мекунанд дар ин Шавло. майдон. Бозигари аз ҳама ҷавони дастаи Спартак Эдуард Монасти 37 сола мебошад. боз хеле хуб боз ҳуҷуми навбатӣ аз ҷониби бозигарони дастаи Бозигари аз ҳама бузург пас ба забиров бояд бошад пас ба забиров бале Владимир Хайдарови 68 сола буд. имрӯз бозӣ кард ва мебинем ки боз ба бозӣ хоҳад омад. дӯстони азиз дар ин бозӣ Ширинбеков. футболбоз чӣ қадре ки хоҳад ҳамон қадар бозӣ мекунад. боз ба майдон мебарояд ва ин ҷо пас ба қоидаи тарафи дигари майдон нест. хеле хуби дигар Сергей Олейников. Ширинбеков Олег Ширинбеков.
забиров. Рустам Забиров, Олег Ширинбеков, дастаи Помир Бодуваз. акнун хуб мехостам аз шумо фаҳмам ки оё аз дақиқаҳои аввал дида айни ҳол тағйир ёфтанд тактикаи бозигарони дастаи Помир. باید در حقیقت در این لحظه‌ای که ما می‌بینیم علاقه بعدی اون که فوتبالبازان چندی با توپ سر کار گرفتند اون مهارت و ملکه‌ای که پیشتر بود در زمینه اونها بود پیداش نیست. از ولی می‌بینیم یکدیگر فهمی هست پاس هست با یکدیگر مثلا یعنی فکرهای هستند که میتواند با گل انجام بده. میاد چند لحظه پامیر به وجود آورد و چند لحظه دیگر هم برای زبیروف خیلی خوب بازی می‌کند. والا قسمی اول به انجام می‌رسد. دو بر دو. و دوستان عزیز بینندگان گرامی همین طریق قسمت اول به آخر رسید. حساب 2-2 است دوستان عزیز و تنفس بعد از تنفس باز برمیگردیم به ورزشگاه. نورعلی او Также под 56-м номером в команде Памири играет Нариман Талабуюк. Это его год рождения. Соли 1956 таваллуд шудааст. ҳимоятгар. Он свою профессиональную карьеру футболиста начинал в футбольной команде СКА Львов. Потом была команда Пахтакор Курган-Тубе, а затем Душанбинский Памир. Девятнадцатый номер – это Андрей Пятницкий, мастер спорта международного класса, неоднократный чемпион, призер первенств СССР и России, чемпион Европы среди молодежи. Он также играл в команде Пахтакор Ташкент. Мосин Мухаммадиев. натиҷаи голҳоро тағйир додан. марҳамат. خب در یک لحظه اولو مفتی محمدیف در یک دسته اسپارتاکی مسکو بازی کرده است. Кечинов с мячом. برای اون که Пятницкий. در حیات دسته اسپارتاک بازی میکرد مفتی محمدیف. از این Слева سبب گل سیوم رو Сергей مفتی Шавло. محمدیف محض به دروازه دسته پامیر Сергей دوشنبه زد Шавло, و این سال 3 بر 2 несмотря شد. در اون وقتی که شما на свои همین годы نظر آمدید. яъне ки не устает, дар қисмати играет аввал очень дар ҳайати быстро. Помири Душанбе рақобат И кард. должен сказать, что Сергей Шавло один из титулованных футболистов Спартака. Шестой номер, заслуженный мастер спорта, чемпион Советского Союза, бронзовый призер Олимпийских игр 80-го года в Москве. Кстати, в этом матче в составе Спартака играют 3 призера Олимпийских игр 80-го года. А в команде Памир олимпийский чемпион в составе сборной команды Советского Союза в 88 году. маҳдудият нест дар иваз кардани бозингарон. ببینید بازیگران پامیر در سالهای شوروی با موفقیت‌های برجسته نائل شدند. الکسی چرینیک که در این دسته سالیان زیاد بازی می‌کرد، нафаре ки бешубҳа ба варзиш машғул мешавад, нафаре ки тарзи ҳаёти солимро пешаи худ кардааст, вай ба ягон соли гуна карда дар ҳолати хеле хуби варзишӣ қарор мегирад. чуноне ки мисоли рӯшани мо ин гуфтем ки георгий ярцев дар ин ҷо, олег романцев ва дигар бозигарони партофи хеле хуби дигар ва бинед ки чӣ гуна
чӣ гуна ҳолати хеле хуб ва гарчанде ки юлдошев гарчанде ки аз масофаи хеле дур зарба зад, вале қариб буд ки гол мешуд. Анакунун дар ҳайати бозигарони дастаи Помири Душанбе якбора се бозигар карда мешавад. Аниқтар ба бозӣ медарад Шӯрат 44 сола ҳимоятгар, рақами 20 чемпиони Тоҷикистон дар соли 1992 ва чемпиони Ӯзбекистон дар соли 1997. Алиёр Ашурмамадов 46 сола нападаиши мастер спорт. Фузайлов ва Азген Манасян майдонро тарк карданд ва бозигари сеюм Курганчубинский Бахш, Душанбинский Памир, Московский Локомотив, Анжи Махашкала. Сергей Олейников. Бале, Сергей Олейников. Валерий Турсунов. Бояд як чизро хайр кард ки дар инҷо мо Александр Азимов, Рашид Раҳимов, Черевченко охирин бозингаре ки ҳоло дар вазифаи сармураббигӣ дастаи Локомотив Москва буд, ҳоло ӯро кардам. Яъне чандин нафар бозигароне ҳастанд ки ҳоло дар инҷо ҳузур надоранд. Чандин нафари дигар аллакай бо ин ҷаҳон падруд буштанд. Барои ҳаминам пеш аз оғози бозӣ як дақиқаи лаҳзаи сукут, хомӯшӣ барои акнун дӯстони азиз дар ҳайати Спартаки Москва низ бозингар иваз карда мешавад Юрий Гаврилов. баъд аз чанд лаҳза ворид майдон мегардад ва ҳамакнун боз як бозингари дигар Олег Куҷлев. бале, ду бозингари дигар ворид майдон мегарданд. буди бозингарони дастаи Помир ҳастанд. қариб буд ки ба хатогӣ роҳ диҳанд ва чунин низ шуд ва боз хати ҳимояи дастаи Помир хеле мустаҳкам аст. аз ҳамин лиҳоз кӯшиш мекунанд ки ба хатогӣ роҳ надиҳанд. айни ҳол гуфтем дар қисмати дуюм ҳисоби голҳои худро ба се расонданд бозигарони дастаи Спартаки Москва. инам бошад дар қисмати дуюм Муҳсин Муҳаммадиев ки дар қисмати аввал дар ҳайати бозигарони дастаи Помири Душанбе буд, дар ҳайати бозигари дастаи Спартаки Москва ҳисоби бозиро 2-3 кард ва ба пеш баровард дастаи Спартаки Москваро. рақами 60 бозингарони дастаи Помири Душанбе боз баъд аз чанд лаҳза ворид майдон мегарданд. Пилюгин гуфтем, Пилюгин имрӯз мо бо Пилюгин ҳам суҳбат доштем, бо ҳамаи он бозигароне ки омадаанд. тавре гуфтам дар барномаи гол мухлисони мо хоҳанд дид. бале, маротибаи дуюм аз дӯстони азиз ки Аловдин Буриев барномаи голи худро акнун реклама карда истодааст ва бешубҳа агар ки шумо имконият пайдо кардед ин барномаро тамошо кунед, бешубҳа анамон устодони варзиш, устодони футболе ки солиёни дароз дар ҳайати дастаҳои Помир ва Спартак бозӣ карданд, бешубҳа суҳбати онро хоҳед дид. дигар Забиров кӯшиш кард, вале дар инҷо каме Алидодов ҳоло ба майдон меояд. ин бозингароне ҳастанд ки аз ҳама охирин дар ҳайати дастаи Помир буд карданд. Алиёр Ашурмамадов дар майдон аст, инҷо Умед Азизодов аст. Пилюгин пештар дар ҳайати дастаи Помири Душанбе дар лигаи олии чои шӯравӣ бозӣ накардааст. шавло ҳам иваз карда мешавад. бале, хуб бозии хуб нишон дод. нобаста ба 30 солаш ин бозингар тавонист ки ба дили ҳазорон нафар мухлисоне ки дар инҷо омада хеле фаъол буд дар майдон хеле фаъол буд. як кафкуби пурмавҷ дӯстони азиз. ин футболбози беҳтарини замони шӯравӣ буд. акнун тӯбро ба бозӣ медароранд бозигарони дастаи Помири Душанбе. боз зуд иваз карда мешавад бозигарон гуфтем дар ҳайати ҳарду даста ва мо то андозае шуморо воқиф месозем дӯстони азиз. бале, ермалаевро дар ёд дорен. ҳоло ба майдон Ермалаев ин яке аз муҳофизатгарони беҳтарини Помир ки мисли як девор аз ӯ гузаштан бисёр душвор буд. бале, Ермалаев
53 сол дорад дӯстони азиз. ҳимоятгари дастаи Помири Душанбе 346 бозӣ гузарондааст дар ҳайати дар лигаи аввал ва 19 бозӣ дар лигаи олӣ. ермалаев ворид майдон мегардад бо ту бозигарони дастаи Помир. боз кӯшиш мекунанд. алиёр буд Ашур Мамадов ва қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд аз ҷониби бале боз замоно аз ҷониби Валерий Шмаров. якдигарро хуб медонанд. якдигарро хуб медонанд. бозигар рақами 11 Спартак воидаи бозиро вайрон карда. голият хеле хуби дигар. Партов ба ҷаримагоҳ. агутуби хеле хуби дигар. Рафиков зарба ва Нигматуллин. Руслан Нигматуллин ки айни ҳол дӯстони азиз гарчанде ки ба фаъолияти варзишӣ аз қариб ки нуқта гузошта бошад ҳам вале дар самти шоу бизнес хеле фаъол аст ва яке аз диҷейҳои хеле хуби Москав ба шумор меравад. федератсияи Россия ба шумор меравад. аз ҳамин лиҳоз боз чуноне ки шумо гуфтед ки собиқ дарвозабони дастаи Помири Душанбе Андрей Манаников дар уман соҳаи дигар айни ҳол фаъолият дорад. як ҳуҷум хеле хуби дигар аз ҷулои Шмаров аст. Партов ва офарин ва дарвозабон гуфтем Станислав Карасёв дарвозабони дигари Помири Душанбе ки дар нимаи дуюм дар қисмати дуюм ворид майдон гардид. хеле хуб бозӣ кард ва инчунин гуфтем ки ба фаъолияти варзиши профессионалишон гарчанде ки нуқта гузошта бошанд вале баъзе аз бозигарон низ боз дар дигар самт фаъолият доранд ва хеле муваффақ низ ҳастанд. боз бо ту бозигарони дастаи Спартак ва Карасёв бо душворӣ не ман фикр мекунам ки ту аз дасти Карасёв лағжид. аз ҳамин лиҳоз ӯ интизоре набуд ва каме дар ин ҷо бахт барояш хандид. вагарна туп вориди майдон мешуд ва хеле голи фикр мекунам ки каме нохуб ва аз худаш бале хеле хуб аст. вале вақте ки акнун вориди майдон мегардӣ бояд ки сину солро дар ин ҷо пеш наорем. зеро акнун вақте ки баромадан хо 100 сола бошад хо 20 сола ки бояд ки хуб бозӣ кунанд. зеро мухлисон дар ин ҷо фақат омаданд гарчанде ки дар он ҳолат набошанд вале лоақал каме ба хотир оранд ҳамон ҳолатҳои хеле хуб ва ҳам тактикаи техникаи хеле олӣ доштанд чӣ дар ҳайати Помири Душанбе ва чӣ дар ҳайати Спартаки Москва. бо ту бозигарони дастаи Помир буданд. як ҳолати хеле хуб вале каме пеш баромад Нигматуллин ва аввалин шуда тӯбро соҳиб гардид. аз ин суханҳое ки шумо гуфтед ман ба хотирам будам ки шумо ҳам аз натиҷаи ин бозӣ як хел интизорӣ мекашед ки Помир ғалаба кунад. ҳамин тавр аст. агар ёд дошта бошед мо дар аввал гуфтем ки барои мо фарқ надорад бо кадом натиҷа анҷом меёбад. аз ҳама аниқтараш ин шумо гуфтед алауддин ки барои шумо фарқ надорад гарчанд ки шояд аз як ҷиҳат шумо ҳақ бошад вале ман мехоҳам ки бале Помир ғалаба кунад дар ин ҷо бо ту бозигарони дастаи Спартак. як ҳолати хеле хуби дигар. вале Муҳаммадиев дар он даста аст. мо чутор Муҳаммадиевро бурда метавонем. боз дар ҳамон ҳолате ки буд боз Муҳсин Муҳаммадиев бинед ки чӣ гуна рақобат мекунад. бешуба акнун ҳақ дорад ки дар ҳар ду даста бозӣ кунад. зеро дар ҳар ду даста ҳунарнамоӣ кардааст. аз ҳамин лиҳоз дар каналҳои шумо дӯстони азиз Муҳсин Муҳаммадиев ва Олимҷон Рафиков. акнун Далганов баъд аз чанд лаҳза вориди майдон хоҳад шуд.
شما ببینید در مخلصی هم تغییرات هست. بله. اون گویم کرنایچه ها یا خود نمیدونم سورنایچه وووزلا با استیلو. بله در برزیل بودن امروز در تاجیکستان هستند و این صدا رو ما میشنوم که یک روحیه دیگر میبخشد با ورزشگاه. روحیه ایدونا. بله. خیلی خوب دیگر باید که پرتوف من میخوام که تورسونوف هم در این بازی گل زند زیرا بهترین هداف لیگ اول چمپیوناتی ایتالیا شده است. پرتوف و نگمت تولین توپ رو میدارد. بله تورسونوف نیز گفته بله گل زند. علیدادوف خیلی خوب. علیدادوف نسبت به اون سالهایی که مثلا بازی میکرد دیگر خیلتر شد، وزن از زیاد شده است. البته آدم که فوتبال بازی کرد با اسپورت مشغول شد، بعداً با ورزش مشغول شد. بله کسی که با ورزش مشغول شد بعداً مشغول نکرد وزن تغییر می‌یابد. بله دوستان عزیز، بینندگان گرامی، مخلصان فوتبال و تماشابینان شبکه سفینه، بار دیگر همه اون نفرانی که سهم گذاشتند و منتظم وارد میدان میگردند یکدیگر رو عوض کرده، ما با شما بار دیگر معرفی میکنیم. شروع میکنیم از دسته پامیر دوشنبه رقم 1 اندری منانی که رقم 1 باز دروازه‌بان ستانیسلاو карасёв که این حال با میدان برآمده از رقم 2 حکیم فوزایلوف، 3 علیم رفیقов، 4 анатолий воловоденко، 5 алексей чередник، 6 владимир ермолаев، 7 عبدالغفار یولداشев. یک گل خیلی خوب دیگر در جای بازیگران دسته پامیر دوشنبه است ولی متاسفانه به خطاگی راه داد. 8 владимир ғуломҳайдаров، 9 сергей алейников، рақами 10 вазген манасиян، 11 валерий турсунов، 12 рустам забиров، 14 шӯҳрат мамаҷонов, рақами 15 сулаймон бобукалонов, 20 алиёра шӯрмамадов, 21 владимир далганов, 56 наримон палабюк, рақами 63 алек ширинбеков, рақами 70 умедали додов, 77 азамат абдураимов ва рақами 60 палюгин гуфтем. инҳоанд бозигарони дастаи помир душанбе ки мунтазам ҳам дар қисмати аввал ҳам дар қисмати дуюм ҳамдигарро иваз карда вориди майдон мегарданд ва сармураббии дастаи помир душанбе шариф назарович назаров. акнун гуфтем ки довари дар ҷои рефери фифа шаҳри турсунзода аст дӯстони азиз абдураим бобоев ва лайнсмен ёрдамчиёни ӯ султон қосимов, шаҳри душанбе раҳмон муртазоев ва нозири бозӣ шавқат аҳмадов. марҳамат ҳамаи бори дигар барои тамошобинон ҳамаи ҳайати дастаи спартаки Москавро معرفی کنید علاودین. در اینجا تغییرات خیلی زیاد است. من که ما نشستیم فکر میکنم که خیلی تاریک هم شد ولی به هر نوع دروازه‌بان رستم نیماتولین همش رو یک بار نامبر میکنیم. خلیستوف در میدان است، یوری کوفتون، باریس پاسنیاکوف. حالا فوتبالبازان دسته پامیر هجوم میکنند ولی هجوم آنها دیر دوام نمیکند. باز در هیئتی دسته پامیر دوشنبه بازیکنان عوض کرده میشن. برای به میدان آمدن وزگین مناسیان و عظمت عبدالرحیم مشاور میشوند. در اینجا والری تورسونوف رو وزگین مناسیان عوض میکند و باز در هیئتی دسته پامیر حالا میبینیم که در اینجا کی رقم 77 دسته وارد میدان گردید. در اینجا سلیمان بابوکالونوف میدان رو ترک کرد و مزگی مناسیان برآمد. خب در هیئت دسته اسپارتاک رو باز شناسایی‌اش رو ادامه میدیم. در اینجا واگیز خدایتولین هست بازی میکند. اینچنین سرگئی شاولو، والری کچینوف، گیورگی یارسف، والری شماروف، اینچنین اندری پیاتنیتسکی، ادوارد مور و الک کوژلف. یوری گاولیرov رقم بود او در میدان بازی دارد تحت رقم 9. خب سرمربی این دسته رقم 5 الک رامانسوف که یک 5 دقیقه قسمت اول بازی کرد، مهارت خیلی خوب نشان داد. بعداً از شاید اذیت سین و سال کمی زودک خسته گردید. یک ضربه و او سرمربی از من میخواستم برای همچنین سرمربی دسته اسپارتاکی مسکو معرفی کنم. شروع کرد هم بازیگر در حقیقت بازی و به حقیقت بازی کرد. برای همین من میگم و محسن محمدیف که در قسمت دوم و وارد دسته اسپارتاک. داور گفتیم در سرمربی دسته اسپارتاک گفتیم الک ایوانویچ رامانسوف.
ҳисоб дӯстони азиз ин қисмати дуюм аст. ҳисоб 2-3 бар нави бозингарони дастаи Спартаки Москва бар нави бозингарони меҳмонон ва акнун бо ту бозингарони дастаи Спартак аз як партофи хеле хуби дигар аз марказ ба тарафи чапи майдон дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. Як партофи хеле хуби дигар, вале акнун инҷо пештастӣ мекунад. Бояд ки ба хатоги роҳ надиҳанд. Ҳамин тавр шуд дӯстон. Ашур Маҳмадов алиёр Вазген Манасян. боз партофти хеле хуби Ашур Маҳмадов. Пилюгин худ меравад, ҳолати хеле хуб, вале дар инҷо якдигарро нафаҳмиданд ва алиёр Ашуромадов мехоҳад ки гол занад, вале хеле гӯем нофаҳмӣ дар бозии ин бозингарон ҳис мешавад. ва ҳоло Юрий Гаврилов, Пятницкий, ҳоло дар инҷо аз ҳама бисёр хуб шуд ки дар инҷо бозингарони дастаи Помири Душанбе пеши рӯи тӯбро гирифтанд ва ҳоло Карасёв тӯбро ба бозӣ медорад. Ермалаев буд. қисмати дуюм каме суръати бозингарони дастаи Помир камакак сус гардид. ҳайат дигар шуд. оное ки дар қисми аввал бозӣ карданд як ҳайати хуб буд. ҳоло боз Шмаров зарба ва офарин Наримон Палабиюк зарбаро бардод ва боз Муҳсин Муҳаммадиев голи 4. боз Муҳсин Муҳаммадиев. акнун мебояд ки Муҳсин Муҳаммадиев дар раҷи дастаи Помири Душанбе бозӣ кунад. бас аст ду тӯп ба дарвозаи дастаи Помир зад. бале ду тӯп дигар дар раҷи дастаи Спартак буданд. ду тӯп вориди дарвозаи Помир. баъд фикр мекунам ки бояд ки акнун ин тавр накунад. бояд иваз кунанд дар раҷи дастаи Помири Душанбе бозӣ кунад. бале дар раҷи дастаи Помир аз раҷи дастаи Помир ба дарвозаи Спартак як гол зад. баръакс ба дарвозаи дастаи Помири Душанбе 2 гол зад. акнун ҳисоб 2-4 аст. ҳамин тавр бале акнун дӯстони азиз ҳисоби натиҷаи голҳо гуфтем. ҳисоби бозӣ тағйир ёфт. ҳисоб 2-4 аст бар нафъи меҳмонон. ҳуҷум мекунад бозингарони дастаи Помири Душанбе. хеле хуб пас партофт якунад хеле хуби дигар. вале ба инҷо бинед ки боз ба хатогиро дод. сурат каме сус буд аз ҳамин лиҳоз. Манасян ба тӯб расида натавонист. Забиров набудани Забиров дар бозӣ ҳис мешавад. Забиров ҳарчанд аз ҷониби айни ҳол акнун Забиров ворид майдон мегардад баъд аз чанд лаҳза. Гаврилов Шмаров пас ба ҳамдастаи худ. боз ҳуҷум мекунад Шмаров. партофт ба ҳамдастаи худ кофтун. баъд аз чанд лаҳза дар ҳайати бозингарони дастаи Помири Душанбе бозингарӣ ваз карда мешавад ва Забиров Рустам ва Валаводинка вориди майдон хоҳанд шуд. баъд аз чанд лаҳза тон даме ки ту майдонро тарк мекунад. Шмаров Ашур Маҳмадов бояд суръатро баландтар кунад, суръатро тезонад, вале ин тавр накард. Вазген вале бинед ки каме ба саросимагӣ роҳ дод. аз ҳамин лиҳоз партофт ба Ашур Маҳмадов набуд. боз як ҳолати хеле хуби дигар. зарба гол! Азамат
Абдурраҳимов. акнун боз ҳисоб тағйир ёфт дӯстони азиз. ҳисоб 3-4. ин голи дуюми Азамат Абдурраҳимов. бале 3-4 дӯстони азиз ва али додов майдонро тарк кард ва Забиров Рустам вориди майдон мегардад. Анатолий Воловоденко Шурат Мамаджоновро иваз карда вориди майдон мегардад. ҳисоб 3-4. ҳисоб 3-4 гуфтем дӯстони азиз. бори дигар хотиррасон менамоем ки он нафароне ки шабакаи сафинаро тамошо доранд. хотиррасон мекунем ки мо гузоришамонро аз варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе аз вохӯрии дӯстонаи ба футбол миёни собиқадорони футболи дастаҳои Помири Душанбе ва Спартаки Москва манзури шумо мегардонем. ҳисоб 3-4 бар нафъи меҳмонон аст. вале бозигарони дастаи Помири Душанбе ҳамоно хеле фаъол ҳастанд, ҳуҷум мекунанд, кӯшиш доранд ва ман фикр мекунам ки бешубҳа то анҷоми рақобат дақиқаҳои хеле зиёд ҳаст, фурсат ҳаст ва метавонад ки ҳисобро тағйир диҳанд ва то ҳатто бар нафъи худ анҷом диҳанд. боз бо ту бозигари рақам 21 гуфтем. бале боз Забиров дар қисмати аввал чӣ гуна ик фаъол буд. бо дар қисмати навбати як ҳолати хеле хуби дигар. як ҳуҷуми хеле хуб кардан бозигарони дастаи Помир. бале Валерий Кечинов буд. боз Валерий Шмаров. ва аз оғози рақобат Валерий Шмаров изҳори норозигӣ мекунад мунтазам зуд ва аз ҳамин лиҳоз боз дар қисмати аввал довар ба ӯ корти зард дод. акнун дар ҳадди бозигарони дастаи Помири Душанбе боз бозингар иваз карда мешавад. ба ҷои бозингари рақами 20 гуфтем Алиёр Ашурмамадов, бозингари рақами 9 Сергей Олейников вориди майдон мегардад ва боз бозингари рақами 2 Аким Фузайлов дар назди майдон аст ва баъд аз чанд лаҳза ӯ Владимир Ермолаевро иваз карда вориди майдон мегардад. акнун хеле розӣ аст Ермолаев. бале бо ту бозигарони дастаи Спартаки Москва. боз Шмаров бо туп. офарин! Карасёв! Станислав Карасёв. акнун бозингари рақами умуман бозингари дастаи Спартаки Москва аз худбоварӣ комил дошт ки акнун тӯбро вориди майдон мекунад, вале дар ин ҷо Карасёв ба эҳсосот дода нашуд ва бешубҳа тӯбро баргардонд. боз ҳамон ҳуҷум мекунад бозингарони дастаи ҳамоно ҳуҷум дорад бозингарони дастаи Спартак ва акнун бинед ки сами Муҳсин Муҳаммадиев чӣ гуна аст дар ҳайати дастаи Спартаки Москва дар қисмати дуюм. бешубҳа
бале Гаврилов айни ҳол дар экранҳои шумо буд. дӯстони азиз, Пилюгин майдонро тарк кард ва Ширинбеков ворид майдон гардид. бо ту бозигарони дастаи Помир аст. Анатолий Воловодинка, Шариф Назаров буд. сармураббии дастаи Помири Душанбе дар ин вохӯрӣ. боз ҳамон идора мекунанд тӯбро бозигарони дастаи Спартаки Москва. Шариф Назаров, 3-4 аст ҳисоб. Муҳсин як гол ҳад ва бинед ки як усули хеле хуби футболро истифода бурд. агар ки ба ӯ муяссар мегардиду ин бо гол анҷом меёфт, ман фикр мекунам ки беҳтарин гол маҳсуб меёфт ва беҳтарин бозингар низ эълон мегардид баъд аз ин вохӯрӣ. ҳама инҳо беҳтаринҳо ҳастанд. имрӯз ба сӯи соли худ нигоҳ накарда ин бозингарон тамоми маҳорати худро нишон медиҳанд ки чӣ тавр онҳо дар вақташ бозӣ мекарданд. мо имрӯз онҳоро мебинем ки ин бозингарон бо ҳамин синни сол имрӯз чунин бозӣ мекунанд. пас дар ҷавонӣ чӣ гуна бозӣ мекарданд? онҳое ки солашон рафтааст дар ин варзишгоҳ ба Помир мухлисӣ мекарданд хуб медонанд. муҳсин муҳаммадиев хато мекунад. як ҳуҷум якдигар аз ҷониби бозигарони дастаи Помир. зарба ва Забиров Руслан Нигматуллин дар ин ҷо ба саросимаga роҳ надод ва тавонист ки тӯбро озодона соҳиб гардан. ман фикр мекунам ки дар ин ҷо дарвозабони дастаи Спартаки Москва Нигматуллин нисбатан ҷавонтар аст ва дар ҳолати хуби варзиши қарор дорад. бозигарони хеле хуби дигар, вале дар ин ҷо офсайд дар ҳолати нобозӣ қарор дошт Забиров ва акнун бо чунин суръат идома додан ман фикр мекунам ки бешубҳа ба гол анҷом хоҳад ёфт. ва боз Юлдошев дӯстони азиз Владимир Далгановро иваз карда вориди майдон мегардад баъд аз чанд лаҳза. Далганов намебинад. ҳоло дид аз он тарафи майдон берун мешавад ва Абдуғафур ва ҳамоно боз идома дорад. Ширинбеков як партофи хеле хуб ва пеналти. боз бале мо дар ин ҷо мушоҳида кардем бениҳоят буд қоидаи бозӣ вайрон карда шуд аз ҷониби бозигарони дастаи Спартаки Москва. акнун дӯстони азиз ҷаримаи 11 метра дар дарвозаи Руслан Нигматуллин. ҳисоб 3-4 аст дӯстон ва мебинем ки ин ҳолат бо чӣ анҷом меёбад. ҳами кадр соза ҳами дабест нур ҳами дабест ан ҳами дабест наҷм бабгу зарба гол. бале баъди он ки тӯб ворид дарвоза шуд ба тӯби эҳтиётӣ бархӯрд ва ҳама гумон карданд ки гол нашуд. бале дар ҳақиқат гол аст. офарин. ҳисоб 4-4. хетрики Абдураимов аст. бале офарин. ва як ҳолати хеле хуби шавқовар низ дар ин ҷо ҷараён гирифт, зеро ки бинед ки дар назди дарвоза аз тарафи берун тӯпи эҳтиётӣ аст. зарба зад, тӯп вориди дарвоза гарда тӯби дигарро зад ва акнун каме нофаҳмӣ байни мардум шуд ки гӯё ки гол нашуда бошад. бале баъдан онро фаҳмонданд ки дар ҳақиқат гол шудааст. ҳисоб 4-4 дӯстони азиз. ва ҳамин тариқ дӯстони азиз бинандагони гиромӣ
вохӯрии дӯстона миёни дастаҳои помир ва спартаки москва миёни собиқадорони футбол ба анҷом расид ва инҷо бошад бинандагони гиромӣ мо низ гузоришамонро аз ин вохӯрӣ аз варзишгоҳи марказӣ ба анҷом мерасонем. гузоришро барои шумо омода намуданд коргардон нуралӣ шарифов, шорихон аловиддин буриев ва ҷамшед олимов. то дидори навбати сарбаланду пирӯз бошед ва ҳамеша варзишро дӯст доред. хайр, худоҳофиз. камтар одам бигӣ, нур камтар балешик бигӣ, камтар балешик бигӣ барои ҳамин чизоро часпонда. наоҷа байрақҳо бисёр айку нау тарафта ҳамра бигӣ. Легендарным футболистам, которые приехали из разных городов, разных стран, особенно из России, из города Москвы, в Душанбе, и создали большой футбольный праздник. Огромное спасибо им за это. یک کفکوبی از تحت دل. دوستان عزیز، نسل جوان ببینید از بین فوتبالبازان دسته های امروزه تاجیکستان در آینده همین خیل ستاره های فوتبال جهانی به کمال میرسند. انشالله باور داریم فوتبال تاجیک در حال خیلی رشد است و در سالهای نزدیکترین به قله‌های بلند خواهد رسید. عکاسی فوتبالبازان هر دو دسته برای خاطره در هر دو دسته به خصوص در دسته سپارتاکی مسکو هزارها بازی کردند. در دسته پامیری دوشنبه صدها بازی کردند و همه را البته دعوت کرده نمی شود، ولی آنهایی را که دعوت کردند امروز در میدان بودند. بعضی ها با سبب های گوناگون آمده نتوانستند، ولی این بازی اولین و آخرین نیست. باز چنین بازی ها در نقشه فدراسیون فوتبال تاجیکستان خیلی و خیلی زیاد است. مخلصان عزیز، بعد چند مدت بازی لاتاری مالی برگزار می شود. بردی اساسی ماشینی سبکروی تمغه مرسدس بنز و برای گذراندن این بازی کمیسیه تیراژ بازی ها تأسیس یافته است. بلیتی تماشای این بازی که نرخ آن 15 سامانی است. همچنین در بازی لاتاری اشتراک میکند و از شما خواهش داریم تا آخر با ما باشید. امروز 3 نفر مخلص خوشبخت خوشطوله با بردها از این میدان میرود.